Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ аз студияи марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Имрӯз душанбе 8 март аст ва ман Абдулло Ашуров ҳастам дар хидмататон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Дар рӯзи ҷашни модар созмони хабарнигорони зан дар Тоҷикистон ба Гулнора Амиршоева ҷоизаи Буринисо Бердиеваро тақдим кард. Ин лоиҳа дар бораи заноне аст, ки қурбонии хушунат шудаанд. Сумбула Ятимова мегӯяд, баъд аз нашри филми мустанади Радиои Озодӣ дар бораи роҳрубон ҳаёташ тағйир ёфт. Либосамона попӯшӣ ҳама тарафа бо рӯзои ида табрик мекунанд. Дар пойтахти Амрико дар замони пандемияи коронавирус як созмони хайрияи исломӣ ба афроди ниёзманд ғизо тақдим мекунад. Имрӯз 8 март дар Тоҷикистон иди модарон таҷлил мешавад ва рӯзи истироҳати расмӣ аст. Занон дар Тоҷикистон мувофиқи қонунҳо бо мардон ҳуқуқи баробар доранд, аммо ҳомиёни ҳуқуқи инсон ва созмонҳои ҳуқуқи башар аз боло будани мизони хушунат дар нисбати занон ва табъиз дар ҷомеа мегӯянд. Ҳамзамон бо таҷлили рӯзи бонувон занони журналист ба ҳамкорони худ имрӯз ҷоиза тақдим намуданд. Ҳамкорони мо Амриддин Олимов ва Алишер Зарифӣ дар ин маросим дар шаҳри Душанбе ширкат доштанд ва ин гузоришро таҳия карданд, ки ҳоло онро бо ҳам мебинем. Ҷоиза ба номи Буринисо Бердиева барои саҳмгузорӣ дар журналистикаи тоҷик вручается Гулноре Амиршоева. Эътилофи бонувони рӯзноманигори Тоҷикистон ҷоизаи ба номи Буринисо Бердиеваро ба Гулнора Амиршоева, сардабири нашриёти Вечиёрка, барои саҳмаш дар рушди рӯзноманигорӣ дар соли 2020 тақдим кард. Имрӯз ҳамчунин беҳтаринҳо аз рӯи баҳои ин созмон дар бахши телевизион, радио ва нашриёти чопиву онлайнӣ низ ҷоиза гирифтанд. Соли 2020 бисёр мушкил буд ва бонувони журналист дар ин давра воқеан ҳам қаҳрамонӣ нишон доданд. Дар масоили гуногуни ҳуқуқиву иҷтимоӣ навиштанд. Хеле фаъолияташон васеъ буд. Ба ҳамин хотир мо ғолибонро дар бахши телевизион, радио, нашриёти онлайниву чопӣ ва ҷоизаи ба номи Буринисо Бердиева интихоб кардем. Эътилофи бонувони журналист дар соли 2020 Мафтуна Шукуроваро дар бахши телевизион, Дарья Христалюбоваро дар бахши радио ва Ҷамила Мирбозхоноваро дар бахши нашриёти чопиву онлайнӣ сазовори ҷоиза донист. Муҳим дар ҳамаи ҷо воқеан ҳам баҳои мардум аст. Масалан, мардум моро мехонад, баҳо метиҳад. Вале ман фикр мекунам, ки дилхоҳ журналист, ҳамкасбони мо агар дар ин ё он мавзӯъ нависанд, ҳатман бояд ба таҳқир агар роҳ натиҳӣ, дурӯғ нагӯӣ, сохтакорӣ накунӣ. Масалан, нафареро ки мехоҳӣ дар борааш нависӣ, онро шантаж накунӣ. Ҳатман ҳеҷ кас, ман фикр мекунам, нафаре ки ҳатто мо дар борааш менависем ва интиқод мекунем, ба фикру андешаи мо розӣ мешавад. Зимни эълони барандаи ҷоизаи ба номи Буринисо Бердиева гуфта шуд, ки Гулнора Амиршоева дар соли 2020 дар баробари фаъолияти пурсамари рӯзноманигориаш ба даъвоҳои судӣ рӯбарӯ ва ҳамчунин фаъоли ҷамъиятӣ буд. Мо як лоиҳаи худро пешниҳод кардем. Ин лоиҳа хонае, ки дарди фаромӯш нашуда зиндагӣ мекунад, ном дорад. Ин лоиҳа дар бораи заноне аст, ки қурбонии хушунат шудаанд. Дар ҳамин ҳол чанд тан аз мунаққидони матбуот, ки Радиои Озодӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат шуд, қарори доваронро дар мавриди ҷоизаи ба номи Буринисо Бердиева танқид карданд, вале ба хотири ҳифзи тафоҳум дар ҷомеаи рӯзноманигорӣ хоҳиш карданд номи онҳо зикр нашавад. Яке аз барандагони ҷоизаҳои эътилофи бонувони рӯзноманигори Тоҷикистон низ дар суҳбати бидуни микрофон тасмимро бепоя номид. Вай гуфт, дар аҳди пандемия бонувони зиёди рӯзноманигор дар рушди ин соҳа хидмати бузурге карданд, ки мебоист қадрдонӣ мешуданд. Эътилофи бонувони журналисти Тоҷикистон соли 2016 таъсис ёфта, асосан бо гранту кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ фаъолият мекунад. Дар рӯзи ҷашни модарон 8 март ҳамкорони мо дар шаҳри Душанбе дар хонаи Сунбула Ятимова, корманди идораи нигоҳдории роҳҳои пойтахт, меҳмон шуданд. Соли қабл Радиои Озодӣ аз зиндагии ин зани роҳруб филми мустанаде ба навор гирифт, ки ҳазорон нафар тамошо карданд ва ҳам ба кору заҳмати ӯ таҳсину офарин хонданд. Бархиҳо навиштанд, ки баъди дидани филм назарашон ба кори роҳрубон тағйир ёфт ва минбаъд талош мекунанд дар роҳу кӯчаҳо ифлосӣ напартоянд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Шаҳло Абдуллоева ва Сарвинози Рӯҳулло. Соат 8 динама кор да баромадам. Дар зиндагӣ кор накунӣ намешавад. Одамои фарзанддор. Сумбула Ятимова қаҳрамони филми мустанади кӯтоҳи Радиои Озодӣ аст, ки як соли пеш дар бораи кору зиндагиаш қисса карда буд. Фирмаи Нафисара кор мекардам. 30 сол кор кардагим дар ҷо. Дар рӯзи Иди модар дубора суроғи ин зан рафтем ва ӯро бо Иди модар муборак гуфтем. Рӯзи ид муборак бошад ва шумо ки қаҳрамони яке аз мустанадҳои Озодӣ будед, худатон ин филмро тамошо кардед ё не? Он хештавор вай кардана, ки мақсад дидем, вай кардем. Кадмам телефон да бачам оварди шуд дод, ки ман фахр мекунам, ки мисолам хе корда мекунам. Ами корхона ки ҳурмат куна коргара, барои чӣ коргар зиқ шава? Ба ман раҳрӯ гуфта ягон ҷои кори хато нест. Ин зан мегӯяд, аз он хушҳол аст, ки баъд аз нашри филм андешаи бисёриҳо ба кору заҳматаш тағйир ёфтааст. Бо мезгаран мисол монда набошӣ, хола, саломат бошӣ, бо одам вай меша. Ин модар мегӯяд, аз он хушҳол аст, ки заҳмати ӯву ҳамкоронашро, ки барои тозагиву зебоии шаҳр хоби шабашонро қурбонӣ мекунанд, беподош намегузоранд. Корхонаи нағзай, раисмон инсони хубай, мисоли ёрдам мекунад, либосамона, попӯшӣ ҳама тарафа. Бо рӯзои ида табрик мекунанд. Ҳаште мардам премӣ додан. Ҳоло ин зан бовар дорад, новобаста сину солаш метавонад солҳои зиёде ҳам ин корро анҷом диҳад. Я фарзандода я ёрдам барои зиндагишон ҳеҷ гап надорад. Модоме ки қувват дорӣ, барои чӣ кор намекунӣ? Бо ин ҳама мушкилиҳо ин зан мегӯяд, модарон ҳамеша қавӣ ҳастанд ва дар рӯзи Иди модар ҳам таманниёти ӯ ин буд, ки ҳеҷ гоҳ зан, модари тоҷик, дарду ғамро набинад. Модаро ҳамеша вақт хурсанд бошанд, мисол фарзандошон дарду ғама набинанд. Ҳамин модарда саломатӣ фарзандай аввал, умри дурозаш, дига ҳеҷ чӣ. Модаре боша, ки беғам боша. Маркази исломии канори шаҳри Вашингтон, пойтахти Амрико, ба ниёзмандон ғизо тақдим мекунад. Созмони ғайридавлатии Фридинг Америка, ки ҳадафаш тақсими ғизо ба ниёзмандон аст, мегӯяд, аз шаш сокини Иёлоти Муттаҳидаи Амрико як нафараш ба ғизои солиму оддӣ дастрасӣ надорад. Гузориши телевизиони Садои Амрикоро ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод тақдим мекунад. Дар ин рӯзҳо дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико навбати тӯлонии мошинҳоро дидан мумкин аст, ки барои ҷамъоварии ғизо истодаанд. Ман ҳеҷ гоҳ инҷо ба таври доимӣ наомада будам, вале чунин зарурат пайдо шуд. Беш аз 5 сол мешавад, ки инҷо меоям. Маркази исломии Доралҳиҷра, ки дар 16 километрии шаҳри Вашингтон ҷойгир аст, барои афроди ниёзманд ғизо пешниҳод мекунад. Баъзеҳо инҷо бори аввал омаданд, дигарҳо солҳои зиёд аст, ки барои таъмини хонаводаҳояшон ба ин марказ муроҷиат мекунанд. Набила Омсалом, як корманди иҷтимоии ҳамин муассиса, мегӯяд, ки дар дохили як халтаи кӯмакҳо мурғи ҳалол ва ҳам маҳсулоти кишоварзии ниёзи аввал, мисли пиёзу помидор ва картошка аст. Ҳар рӯзи панҷшанбе мо ба беш аз 100 хонавода ёрӣ мерасонем. Онҳо ба системаи мо ворид мешаванд ва мо онҳоро ба ҳисоб гирифта кор мекунем. Мавзӯи гуруснагӣ барои Амрико мушкили нав нест, вале дар давраи пандемияи коронавирус, бо сабаби ин ки бисёриҳо кору даромад ва хонаҳои худро аз даст доданд, хеле доғ шуд. Ба ҳисоби созмони ғайридавлатии Фидинг Америка, аз шаш сокини ин кишвар як нафараш дар давраи пандемия бо гуруснагӣ рӯбарӯ шудааст. Бо афзоиши сафи бекорон, талабот ба захирагоҳҳои ғизо ҳам бештар мешавад. Баъзе фикр мекунанд, ки агар ту дар Амрико зиндагӣ кунӣ, пас он ҷо касе гурусна намешавад. Агар шумо фикр кунед, ки онҳо бояд аввал ғизо бихаранд ё пули иҷораи хонаро супоранд, пас пеш аз ҳама пули иҷораро месупоранд. Ҳар ҳафта муассисаҳои динии саросари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мисли ин маркази Доралҳиҷра ба макони тақсими бепули ғизо ба ниёзмандон табдил мешаванд. Feeding America мисли як шабакаи азими ёрирасон 200 захирагоҳи ғизо дар саросари Амрикоро роҳандозӣ кардааст. Ин марказҳои ғайридавлатӣ соли чанд тонна ғизоро бо роҳи хайрият дастрас карда, бо кӯмаки кормандони ихтиёрӣ онро ба ниёзмандон тақсим мекунанд. Наим Байт 30 сол пеш аз Покистон омада, ҳоло дар маркази исломии Доралҳиҷра кор мекунад. Ӯ мегӯяд, агарчанд азияти афроди нодор дар ҳама ҷо якхел бошад, масъалаи фақр дар Иёлоти Муттаҳида вижагиву тафовутҳои худро дорад. Вақте мо дар бораи бенавоёни Покистон, Ҳинд ё дигар кишварҳо фикр мекунем, шахсони бепойафзолу либос ва маҳрум аз ҳама чизи дигар пеши назар меояд. Дар Амрико шахси нодор ба назди шумо бо мошин меояд. Дар ин ҷо доштани мошин ба маънои сарватманд будан нест. Кормандони ихтиёрӣ мегӯянд, ки аксари ниёзмандон ба ғизо афроде ҳастанд, ки маълумоти кофӣ надоранду бисёрашон забони англисиро ҳам намедонанд. Онҳо мегӯянд, ин гурӯҳи сокинон ҳеҷ гоҳ дар Амрико зиндагии соддаву осоне надоштанд, вале пандемияи коронавирус тафовути миёни қишри дорову нодорро дар ин кишваре, ки иқтисоди азимтарини сайёра мебошад, боз ҳам амиқтар кардааст. Сокинони як кӯчаи шаҳри Хуҷанд, маркази вилояти Суғд, аз тақдири як дарахти тут нигаронанд. Ба бовари бошандагони Хуҷанд, ин дарахт беш аз 1000 сол умр дорад, аммо баҳори имсол мисли пешин нашъунамо надорад. Сокинон нигаронанд, ки эҳтимол дарахт хушк мешавад ва аз мақомот дархост доранд, ки барои наҷоти он, ки ба як рамзи шаҳри Хуҷанд табдил ёфтааст, кӯмак кунанд. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Сокинони маҳаллаи Тути Калони шаҳри Хуҷанд изҳори нигаронӣ мекунанд, ки ин ёдгории табиӣ, ки гумон меравад беш аз 1000 сол умр дорад, дар ҳоли нобудист. Онҳо ба муносибати эълони солҳои рушди сайёҳӣ борҳо ба мақомоти давлатӣ муроҷиат карданд, то ин ҷои дидании шаҳр обод ва нигоҳубин шавад, вале тағйире пеш наомадааст. Баҳори имсол нашъунамои Тути Калон мисли солҳои пешина нест ва сокинони маҳалла дареғ мехӯранд, ки барои нигоҳубини он имконияти молӣ надоранд. Хайрият ҳамин трос ки бастик будиян, ҳамин тросҳо доштостия. Ман ҳозир рафта агар бинед, дига чанд шоха шикаста унҷо хушшудагӣ. Барои ҳамин ва як нигоҳубин карда, ҳамун хушрӯй карда, четиша аз дигар панҷираҳоша гурон, ҳамун шохҳое ки тарафи кӯча рафтаги, ҳамун сутун монда, ҳамун сутунмаша ҳамин хел вай кунанд, ки ҳамин турба будагиш номаълум шуд, ки ҳамин хел вай кардан, маслиҳат додан, лекин ҳозир ҳамин вай нашуд, иҷро нашуд. Чанде пеш масъулони идораи ҳифзи муҳити зист дар вилояти Суғд дар нишасти хабарӣ гуфтанд, ҳоло бештар ба шинондани дарахтони наву хориҷӣ бартарӣ дода мешавад ва соли гузашта қариб 50 000 ниҳол шинондаанд. Аммо аз муроҷиати сокинон низ огоҳанд ва даст ба кор хоҳанд шуд. Дар шимоли Тоҷикистон 110 дарахти кӯҳансол мавҷуд буда, сетои онҳо дар Хуҷанд воқеанд. Вале Тути Калон яке аз рамзҳои шаҳр ба шумор меравад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Пайвандони генерали зиндонии Ғаффор Мирзоев мегӯянд, ҳарчанд шароити нигаҳдории ӯ дар муқоиса ба солҳои гузашта каме беҳтар шудааст, аз мақомоти Тоҷикистон мехоҳанд, ки дар остонаи таҷлил аз 30-солагии истиқлол ӯро авф кунанд. Мирзоеви 65-сола 17 сол қабл дастгир ва баъдан ба ҳабси абад маҳкум шудааст. Ҳуқуқдонҳо мегӯянд, бар асоси қонунҳои Тоҷикистон ин гуна афрод шомили авф намешаванд. Бинандаи арҷманд, инҷо вақти ба барномаи Ахбори Озодӣ ҷудо шуда ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Ахбору гузоришҳои дигарро дар сомонаи радиои Озодӣ cw.ozodi.org бихонед ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube бубинед. То мулоқот дар нашрҳои баъдӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.